театри тоҷик баъд аз интизори тӯлонӣ вобаста ба ковид-19 аввалин бор дари худро барои тамошобинон боз кард. мавсими нави намоишҳо аз театри академии драмавӣ ба номи абулқосим лоҳутӣ ва намоиши пурсарусадои фирдавсӣ дар таҳияи султон усмонов оғоз мешавад. мо низ имрӯз дар қатори ин издиҳом ба ин театр омадем то аз намоиши воқеан деринтизор баҳравар шавем ва албатта ба шумо низ нишон диҳем. дарҳои театри тоҷик баъд аз 6 моҳ боз шуданд. ин ҷудогии тӯлонӣ дар таърих бори аввал аст. иҷозаи кор танҳо ба шарти риояи қатъии қоидаҳои беҳдоштӣ дода шудааст. аз ин рӯ оғози 91-умин мавсими театрӣ ва намоишҳои баъдӣ бо иштироки шумори ками тамошобинон бо ниқоб ва риояи фосилаи иҷтимоӣ мегузарад. оғози мавсими мо масалан театрӣ ҳар сол ранги тантанаи тӯю шодиву сурур бояд гузарад. ҳар сол ҳамин қиламбо дурусти гап имсол фақат ба хотире ки қоидаҳои ҳамин риоя шавад барои аз ҳамин беморие ки имрӯз дар байни мардуми мо аст дар ҷаҳон, мо ҳамин чиза накардем, лекин имрӯз тамоми тамошобина агар шумо имконият дошта бошед ворид шудани тамошобина толора бигиред ва боиси шодию хурсандии мо ҳунармандон аст ки дар ҳамин шароит ин ҳозир театри мо серодам аст. фирдавсӣ шоҳкори коргардон султон усмонов аз рӯи асари сотим улуғзода имшаб беш аз ҳар вақти дигар пурҳаяҷон ва фавқулода диданӣ буд. қурбони собир фирдавсии имшаб қаҳрамони худро тавонист дубора зинда кунад. фирдавсӣ 35 соли ҳаёт ва тамоми дороии худро барои эҷоди шоҳнома сарф мекунад. бо анҷом ёфтани таълифи китоб давлати сомониён пош мехӯрад ва акнун асари бузург бо 60 000 байт ки бо хости шоҳони сомонӣ таълиф шуда буд аз ҷониби султон маҳмуди ғазнавӣ қадр намешавад. шоире ки қарор буд аз ҷониби шоҳ эҳтиром ва инъом шавад, ин дам дарбадар ва маҳкум ба марг мешавад. тамошобинон аз намоиш қаноатманд монданд. бо анҷом ёфтани чорабинӣ мардум чанд дақиқа росто ба ҳунари актёрон каф кӯбиданд. фирдавсӣ бо шоҳномаи безаволи худ ӯ таҷассумгари нангу номус, таҷассумгари ғояҳои баланди ватандӯстӣ, ватанпарварӣ, инсондӯстӣ аст. ӯ сулҳу салоҳу оромиву яъне тантанаи муҳаббату тантанаи дӯстиву садоқатро таҷассум мекунад ва ҷангро маҳкум мекунад. хабари оғози фаъолияти театрҳо дар ҳолест ки ба иттилои вазорати тандурустӣ вазъи эпидемиологии кишвар таҳти контрол аст ва беҳтар шудан дорад. дар қатори театри лоҳутӣ дигар саҳнаҳои ҳунарӣ низ дар душанбе намоишҳои худро эълон карданд.